ассалому алайкум дӯстон, мардум, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 5 феврали соли 2026 сол навори хонаҳои арзон, квартираҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлегии арзон аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канори Тоҷикистон навор кардем тамошо. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, умуман чизе ки барои реклама дорен метонен дар WhatsApp рӯй кунед, худо хоҳад дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, дар Telegram ва дигар сайтҳои реклама карда фурӯшта мегузорем. хулоса дӯстон, чизе боша метонем муроҷиат кунед. баъдан дӯстон дар комментар нависен аз куҷо хона, замин, квартира дар корай, дар таги комментария нависен. худо хоҳад мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментҳои шумо навор кунем. дар видео як лайк бонед, дар канали Сауду ТЖ подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунед. бо диққат дӯстон то охир тамошо кунед. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, ами ака мега ки хона дар курай тариқи кредит аз Душанбе мақсад мегирем, мега моҳона бояд супоридан гирем. ам хеле вариант кадомитон хонаҳотона супориданӣ ҳастен, одамое ки домсозен, мақсад нафаре ки мисол аз Катлаван хона мақсад кардесен, вариантотона пешниҳод кунам. ами акада иншоалло ака мега ки мода дар кораи тариқи кредит мо хона мегирем. ина рақами ахириш 0135 WhatsApp-и ами акай занг дар мега ки мо аз канали Сауду ТВ ё ки Сауду ТЖ тамошо кардем. ам хеле эълон дар кӯша дар WhatsApp моносен, худо хоҳад эълонтон мекунем, биёем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстон азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе ҳай, чорраҳай ватанасос, духонага масоҳати 60 квадратный метр плюс кухни плюс балкони калон дора, мега 770,000 мегам, бо савдош мекунем. рақамҳои дасти ахириш 4 та ҳафта аз номи канали мо занг бизанем бача азиз. нафаре ки хоб квартираи ки нархи дастрас, квартира ки дар ҷои обод дар кортонай, ина чорраҳай ватанасос аст ку бача азиз, калсавой, ана ҳами ҷаҳай, тамоми намуди транспортҳо, тамоми намуди техникаҳо, электромобилҳо, хоб троллейбусҳо, ҳамаш маршрутҳо хулоса ҳаст азиз. пеши бозор, поёнаш донишгоҳи омӯзгорӣ, донишгоҳи тиббӣ, хоб поёнтар мешавад сум. дӯстон азиз, ина марамат дӯстон, хитон бо далши занг бизанен бигиренш. беҳтарин вариант дӯстон, 770,000 сомонай, духонага масоҳати 60 квадрат дар духона масоҳати яъне ки 60 квадрат кардаги аст азиз. хитон бо далши зангзад пурсоншен. чорраҳаи ватанасос, шаҳри Душанбе. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад бачаҳо. нигоҳ кунед, ҳамин территория шаҳр беҳад хонаҳо бисёранда, савдо ки ҳаст, яъне ки талабот ҳаст, хона ҳам ҳаста бачаҳо. квартираи фурӯшӣ дом 18 этажа, хона дар 3 этаж дар Душанбе рӯ ба рӯи донишгоҳи Славянский қарор дорад. духонагаи масоҳати 78 квадратай, нархаш бо маслиҳат, бо муомила. рақамҳои соҳибхона мегзорам, занг бизанед, чахчах карда бигиренш. мега як остановка
исмоили сомони ай 2 остановка буротар мега бозори меҳргон ай. агар ки кадомитон хонаҳои кварт мисол чӣ мегӯянд хонаҳое ки мисол коробка дорен хоҳиши ремонткунӣ дорен намхели ремонт дар корш агар оиди усто ҳам метавонен дар ватсап монависен оиди масалан бо метавонем муроҷиа кунем бачаҳо азиз хеле ба нарх муомила қатъӣ занг занед ду хонагаи 78 квадрат дар 3 этаж доми 18 этажа назди исмоили сомонӣ. мегзарем ба сеюмин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстони азиз, замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри ҳисор деҳаи зарабасто қарор дорад. 6 сотиқ замин 90 000 сомонӣ. яъне ки дӯстон бо 90 000 сомон замини фурӯшӣ яъне ки ҳамиқа нархда савдо шуда. мақсад бисёр одам ҳастанд ки ака оиди ҳамин нарх навои заминҳо ҳам мега камтар гап занен. ҳамин замине ки ҳаст навор кардастен аз замини фурӯшӣ ҳамин 90 000 савдо шуд бачаҳо. нигоҳ кунед ки ҷуда шаҳри ҳисор деҳаи зарабасто ки дода қарор дорад. 6 сотиқ замин бо битони рехтагӣ тайёр яъне ки фундамент рехтагӣ тайёр бачаҳо азиз хай чӣ мегӯянд ҳони ҳамвор кардагӣ 90 000 савдо шид. ина рақамоша бинем мондем. хулоса дӯстон ида занг намезанем фақат ки ҳамин хел нарх мега савдо кардем. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хона дӯстон гарени ҷои зур даҳай просто ки хай дар қитъаи шашай дар маҳаллаи чаманзор бачаҳо азиз духонагаи масоҳати 6 сотиқ замин дорад дар чаманзори 1 шаҳри Кулобо. қитъаи 6 200 000 сум нархш. ов ҳастай бачаҳо азиз яъне ки учочкора гузарондан не ки ова пака кушодагӣ нестанд. ҳозираштан ва давоз ов вардисанд. ассалому алайкум мардим. ҳавлии истиқоматӣ дорои 6 сотиқ замин 2 ҳуҷра аднаскарни яъне ки хона яктарафа аднаскарни бардоштагӣ мақсад маҳкам ки бачаҳо азиз ошхона дора, ҳаммом дора, ҳезумхона дора, чаманзорда мактаб ва медпункт наздик хона тайёр ҳуҷҷатҳо ҳастай. оби доимира ҳоло кушодагӣ нестанд. мақсад калудес ва хатти ова кашидан ҳозирашта. оба захира када истифода бурдесте меган. ҳавли гирдаш маҳкам 6 сотиқ замин дора. ҳамсояҳои хуб дорастон азиз. хулоса ки ҷош ҷои обода иншоалло ки ягон як думо пас обо раҳоӣ мекуна бо нарх наво айрӯи миллион меша. пака 200 000 гуфтесанд дар ватсапшон аз уми канали мо занг бизанен маслиҳат кам бигирем дӯстон азиз. ина хоб шаҳри Кулоб қитъаи 6 маҳаллаи чаманзор назди шаҳид меган адрес бачаҳо азиз. ин территорияда свето дӯстон назар ба дигар ҷо кам мебурад чунки ин тарафода заводо бисёртаракай мега ва хотир светоам пашти ҳаст дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин эълони рӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар Кулобай кӯчаи Умари Хайём секомната масоҳати 6 сотиқ замин нархиш 280 000 сомонӣ. об дорад, свет дорад. рақамҳои ватсап ахири 65 65 занг бизанед. наздикиша мега банисаи калон мактаб дора, масҷид дора, магазини аптека дора, ҳуҷҷату 100% ҳай хона ремонт дора, наздикиша родоми Рано Ғафуров қарор дора. яъне ки 280 000 мегем иншоалло ки муомилаш мекунем. кадомида дар кораи марамат занг за аз уми канали мо Савдо ТЖ муроҷиа ка метонед. 70-80% мардам лайкора намегзорен, мақсад бетараф ҳастен чунки эътибор намедиҳед. хушо ба ҳолтон ҳамин тараф даст ба поина нигоҳ кунед знаки лайк мондагай гаранти метем ки лайкора намондем бачаҳо. ҳаракат кардед лайкора монед, дар канал подписатся кунед. ҳамин наворое ки Савдо ТЖ Савдо ТВ мегзора ҳамаш ба худи шумо бачаҳо азиз. мегзарем ба 6 эълони рӯзамон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки амра худам наворш кардам бачаҳо азиз. дар ноҳияи восеъ деҳаи Ибрат чорхонага масоҳати 6 сотиқ замин дора 250 000 сомон мегашад. пеши мактабда қарор дорад, пеши масҷид, раҳ асфалте бачаҳо азиз. ин ҳаминҷа границае ки бо ангушт ман нишон мезанам, граница бачаҳо азиз. аз лаби дарвоза мақсад азиз. ду рақам дасти ватсап мегузорам, зангзам ватсап кунед. обши 4 дар хона, 1 таш тайёр, 3 тайгаш шпаклёвка тайёр бачаҳо азиз. масоҳати ҳавли калон хоб восеъ деҳаи Ибрат чорхона 650 000 иншоалло бо муомила ҳисоб мекунад. аз уми канали мо зангзам ватсап бигиред. далши навора тамошо кунед, худам бо видео кагем нигоҳ кунед. инҷа границае ки ман ишора кардам бачаҳо азиз. ин ҳамин ҳолат
дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дуэтажа. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дар ҷойи обод қарор дорад. Бача азиз, дуэтажа дар ноҳияи восеъ деҳаи Ҷаврез. ана ҳамиҷа дӯстон, якум этажи хона 5 дар хона ва мағоза ҳастад. дуюм этаж ҷо барои бильярд кардагӣ дар 1.5 сотиқ замин обшӣ кардан иморат аст. пишти ҳамин хонада поликлиника аст. Бача азиз, хуб, деҳаи обод, деҳа дорои 3-4 магазин, масҷид, хуб, ва дар ҳамин деҳа азиз инчунин боз обжито ҳам вуҷуд дорад. Бача азиз, пешта канали Калон ои Панҷай раҳ асфалта аз роҳи Калони Душанбе Кулов ҳами 1 километр ҳам афҳмки роҳ масофа ҳамин қадр дурӣ дорад. азиз, нашуд нарх 200,000 худохоҳ муомила шавад. дуюм этажаш 11 ба ҳафтаи пештара бильярд. Бача азиз, рақамҳои дастӣ WhatsApp занг занед. обш мега 24 соата ҳастаи свет хай лимит мисли ҳарҷоҳо. мактаб ҳастаи масҷид ҳастаи қарибиштаи деҳа 3-4 магазин дорад. пешта метунг ҳастаи дар деҳа мактаби замонавӣ шидестаи сон азиз, аз роҳи Калон 1 километр дур то роҳи Калон, аз пешихона то роҳи Калон азиз пони асфалт кардагай. хулоса ҷои ободай беҳтарин ҷо ина дуюм этаж. Бача азиз, ки 11 ба 7.5 барои бильярд кардан беҳа удобни. кадомитон мисол мегирен, ҳам зиндагӣ, ҳам поён магазин. дуюм этаж мақсад ки мешавад бильярд. ҷои зур. Бача азиз, сентри ноҳияи деҳаи Ҷаврез. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбе ҳай дар тарафи маҳаллаи Варзобгес қарор дорад. дуғуба посёлка мешавад. азиз, дар назди аддели Варзобгес меган. азиз, аз терминали нав мега 2 километр болотарай. чорҳуҷраган масоҳати 1 сотиқ замин, боз як ҳамом ва калидор ҳастай. яъне ки дӯстон азиз, як ҳамом ва калидор ҳам дорад. нарх 310,000 сомон. дар рақамҳои WhatsApp дасти занг бизанед. азиз, хуб, 2 хонаи 3 ба 4 айни ҳол мега ва я кухни кадаги аст. азиз, ва 2 тайга боз тайёр ҳам дорад. азиз, обши 4 ҳуҷра. марам асо занг зад чахшах ка бигиренш. нархаш 310,000 сомон. хулоса ҷои обод дӯстон, барои мақсад зиндаги кардан варианти созай. занг бизаненда маслиҳатка бигиренш. 310,000 сомонӣ Душанбе тарафи маҳаллаи Варзобгеста қарор дорад. барои азиз, ва дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ равон кардан ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод. ҷамоати Меҳробод, деҳаи Обишифо, 6 сотиқ замин, 5 дар хона, 450,000 сомонӣ. гирдаш маҳкам, 5 хона, 3 падвали калон, хона бо семенблок сохтагӣ, ремонтҳои дараҷаи олӣ. семенблок палавинаш хишти пухта. Бача азиз, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. азиз, об дорад, свет дорад, документҳои сатҳоиза дорад. барои калони мошингар мега 300 метр роҳ масофа дорад. азиз, ина дӯстон хитон дар чизи занг зад чахшахка бигиренш. лайкора гузорен, дар канали Сауду ТЖ подписа сагна. чизе ки дар кора дар таи комментария нависе, хитохумо навор карда пешниҳодтон мекунем. чизе ки бод ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. ана бо далчи барои реклама дар WhatsApp роӣ кунем. хона, замин, мошин, квартира чизе боша роӣ кунем ва худмо рафта бо наворам кор метунем. имкон боша як лайк монем, дар канали мо подписа сакунем. зинда бошед. равмат ки моро ҳар рӯза тамошо мекунем. бача